Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Арман Царукян ният дорад ки дар муҳориба зидди Махачев нақшаи Ҳабиб Нурмагомедовро барбод диҳад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳозир мо бо Ислам аз якум муҳориба дида дар сатҳи тамоман дигар қарор дорем. Мо медонем ки чӣ гуна гӯштин ва чӣ гуна дар стойка кор кардан дар кор. Дар рафти муҳориба мо бояд калид ёфта барои ғолиб шудан ӯро истифода барем. ман кӯшиш мекунам ки дар ин муҳориба ҳама корро кунам. оиди нақшаи ҷангӣ аз Ҳабиб бошад, пас чунин мегӯм. вақте ки ба ту зарбаи сахт бо мушт мезананд, ту нақшаи ҷангиро фаромӯш мекунӣ. агар ки ман ба Ислам зарбаи сахт зада тавонам, пас ӯ нақшаи ҷангии худро фаромӯш мекунад ва ин чиз дигар ба ӯ кӯмак намекунад. вақте ки ман бо Оливера ҷангидам, ӯ кӯшиш кард ки маро нафасгир кунад. баъди ин корҳои ӯ ман нақшаи ҷангии худро гум кардам. ман дигар ягон чиз дар ёд надоштам. барои ҳамин ман бояд ки дар якум раунд ба Ислам зарбаи сахти худро расонам ва баъд муҳим нест ки онҳо чӣ гуна нақша доштанд, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ислам Махачев зидди Арман Царукян аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва ин дафъа дар кунҷи Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедов ҳамчун мураббӣ ҳузур мекунад. Ракиби Мухаммад Наимов Каан Офли барои муҳориба зидди Наимов бо ҳамроҳии чемпиони пешинаи UFC Исраил Адесания омода шуда истодааст ва ӯ гуфт ки ин омодагиҳо чӣ гуна гузашта истодаанд. ман дар ин ҷо сахт инкишоф ёфта истодам. ҳар рӯз як чизи навро омӯхта истодам. рӯзе нест ки ман ягон чизи навро наомӯзум ва ин чиз барои ман таҷрибаи гарон аст. онҳо медонанд ки чӣ гуна чемпион бояд шавӣ. бачаҳо дар ин ҷо пеш аз муҳориба вақти худро танҳо дар тамрин мегузаронанд. онҳо ба берун намебароянд. оила ва вақти худро қурбонӣ мекунанд то ин ки ба ҳадафи худ расанд, гуфтааст Офли. ҳамчунин Каан Офли гуфт ки решаҳои туркӣ дорад. ман ба UFC гуфтам ки моҳи феврал барои муҳориба тайёрам. ман медонам ки шумо дар Сидней турнир мегузаронед ва муҳориба дар он ҷо маъно дорад, чунки Австралия ватани ман аст, ё ин ки ба ман муҳориба дар турнири Арабистон диҳед, чунки ман решаҳои туркӣ дорам. ва бале, ман намедонистам ки дар муҳорибаи асосии ин турнир Исраил Адесания меҷангад. UFC ба ман муҳориба дар Арабистони Саудӣ доданд, ки ман барои ин чиз хеле шодам. дар ин муҳориба ман ба ҳама сатҳи худро нишон додан мехоҳам, гуфтааст Офли. ва дӯстон, бояд гуфт ки муҳориба байни Каан Офли ва Муҳаммад Наимов рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night 250 дар Арабистони Саудӣ мегузарад. барои Офли ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. ана барои Наимов бошад панҷум муҳориба. ва бояд гуфт ки Наимов яке аз фаъолтарин ҷанговарони UFC аст, ки дар як сол 4 муҳориба гузаронидааст. чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Камарудин Усман гуфт ки рақиби навбатии ӯ кӣ шуда метавонад. ман шунидам ки Ҷек Дела Маддалена бо ман ҷангидан мехоҳад. ман дидам ки ӯ дар бисёр интервюҳои худ оиди ин муҳориба гап зада истодааст ва ин кори хуб аст. агар ки ман дар ҷои ӯ мебудам, ман низ чунин рафтор мекардам. ӯ кӯшиш карда истодааст ки бо ҷанговари машҳуртарини ин вазн ҷангад ва ба сатҳи нав барояд. ман бисёр ҷанговаронро шикаст додам ва омодаам ки ба ӯ санҷиш ташкил кунам. ягона чиз ин аст ки ман бояд барои муҳориба тайёр бошам, гуфтааст Усман. хотиррасон мегӯям ки Камару Усман охирон муҳорибаи худро зидди Ҳамзат Чимаев гузаронида буд ва дар муҳорибаи наздик бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. айни замон Усман 3 бохти пайдарҳам дорад. 2 бохт дар муҳориба зидди Леон Эдвардс ва 1 бохти дигар дар муҳориба зидди Чимаев. лекин пеш аз ин бохтҳо Камару 19 ғалабаи пайдарҳам дар MMA ва 15 ғалабаи пайдарҳам дар UFC дошт. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.